салом ба ҳама. Ин барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ бо шумо ман Ноҳида Бозорова. Имрӯз дар барномаи мо магистранти донишгоҳи давлатии техникии Москов Азизов Қозихоҷа ва шахсе ки ватанашро бениҳоят дӯст медораду дар ояндаи наздик духтур мешавад. Пирова Шукрона. Раҳмати калон ки даъвати моро қабул кардед. Қозихоҷа камтар айбораи худтон нақл накардед? Бале, ассалому алайкум. Дар аввал ба ҳамаи шумо, ба тамоми бинандагони барномаи имрӯза. Ман Азизов Қозихоҷа Маъруф Хоҷаевич аз зодаи деҳаи Рарзи ноҳияи айнии вилояти Суғд мебошам. То синфи 11 муассисаро дар худи деҳа таҳсил карда, дар синни 18-солагӣ ба донишгоҳи техникии Новосибирск дохил шудам. 4 сол онҷоро хатм кардам ва ҳозир бошад дар курси дуюми магистратураи донишгоҳи давлатии техникии Москав ба номи Бауман таҳсил дорам. Ба наздикӣ хатм мекунам. Раҳмати калон. Шукрона. Номи ман Шукрона. Ман 19 сола в колледжи, фармацевтический колледжда мехонам, бо параллельно дар онҷа кор мекунам приёмни комиссияда. Вот. Специальности сестринское дело хондастам, сеюм курс тамом кардастам. Вот. Дар Тоҷикистон калон шудам, синфи яким аям уже иҷо овардан. Вот. Тамом. Раҳмати калон. боз як бор дигар раҳмати калон ки шумо даъвати моро қабул карден ба ин барнома. Озӣ ман шумода қоидаҳои барномаро як бор дигар мефаҳмонам. Албатта. Чуне ки гуфта будам, ин барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ. Дар ин барнома мо сатҳи донистани забони тоҷикӣ иштирокчиёнро месанҷем. ҳар яктаи шумо 2 дақиқаи вақт дорен. вақти яктатон сар мешава, дар ҷа калима пайдо мешава ба забони русӣ. Шумо бояд ки тарҷума ҳамун калимаро мода бигӯед ба тоҷикӣ. вақте ки шумо тарҷумаша гуфтен, тарҷумаш туғрӣ бошад, калима алиш мешава, вақти дуюм иштирокчӣ сар мешава. шахсе ки бисёртар тарҷума кна ё ки вақташ мемонад то охири бозира, ҳавай мебурад. калимаи мо оддӣ нестанд, калимаоянд ки мо тоҷико ҳар рӯз дар гуфтугӯи ҳаррӯзамон ба забони русӣ истифода мебарем. Масалан стол, телевизор, шкаф. бо дар назди шумо чӣ хеле ки мебинен зангулача дорен. шумо ҳамин зангулачаро агар ки пахш кунен, метавонен ки ба ягон одам, ягон шиносатон занг зада тарҷумаи калимаро пурсен. ҳар як иштирокчӣ метавонад ки дар барнома 2 бор ҳамун зангулачаро зер кунад, ягон кас да занг зана. агар ки шумо гӯянд ки гузарон калимаро, 3 сонияи вақти шуморо мо мегирем ва навбата дар иштирокчӣ дига метиҳем. фаҳмон? Бале. ҳозир мо ба шумо як калима мегӯм. касе ки тарҷума ҳамун калимаро ки якум ки гуфт зангулачаро зер куна, бози ҳава иштирокчӣ сар мешава. Кафе. Ошхона. қаҳвахона. шумо сар мекунем. Қозихоҷа. Рафтӣ. Сиёсат. шумо. Ман? Тоза. Дигар вопрос. ҳозир шумо сар мешава. Доимӣ. Не. ҳама вақт. Потолок. Звонок другу. Хорошо. Только зангулачаро зер кардан аёдотон набуроред. Баланд кунам, громкий бояд боша. Сойбагом чилишни нагу. Сойбаҷон, асал, чӣ хеле? Асал, мабетик асал, чӣ хеле? Сойбаҷон. Потолок ба тоҷикӣ чӣ меша? Чӣ? Потолок. Потолок? Аям пурс, ай бобом пурс, ай янгам пурс. Ай кудако пурс. Потолок? Гугла ҳуйку. Потолок чӣ меша? Соҳиба ту единственный одаме ки тоҷика соз медона. Марҳамат, конечно. Чӣ мегӣ? Будам нестӣ? Чӣ? Шифт? Шрифт? Шифт? Шифт? Шифт?
Все, рахмат Соиба. Био, мучкнам хай. Аям да салом, аям мучкы. Айшмо. Ама. Козиходжа. Мукофот. Правильно. Тугри. Шабнар мома. Кариб. Шабдам дома. Не. Шабни нома. Шекати сарна меша. Неки охирш тугри омаде се. Сабна мома. Декати. Давлад дома. Мали. Зачитываем? Рахмат. Да, в однома. Ама. О. Бугумша, нагумша. Подарка. Шавах и рафтестай. Тухфа. Не. Подарка. Подарка Русия. Джоиза. Тугри. Конун. Не? Койда. Якым букваш чия е? Хе. Хе? Да имаш? Добре, а? Да има букваш чия е? У, ху, Вообще, но тугри, вай, подсказка подеси, и это не по правилам, во-первых. Мах, ты рафтестай. Дига вопрос. Дига вопрос. Дальше уже мой ход будет. О, Намуна. верно. Намуна. А, ну да. Айте шукрон. Дига. Дига? Хо. О. Охо. Прогресс. Пешрави. Один из синонимов, да. Дигар вопрос. А на бураки боя будет гай он занг задаме тони. Ага. Ама. О, Психолог. Рухшинос. камтар назик неки не. Без занг заниматься. Так. Психолог. Ассаламу алейкум. Сози хуби? ҳамиҷа шитем барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ ба як савол буд. Аккурат батоки прямой эфир даи. медони як калима бугу. Психолог ба тоҷикиш чӣ мешава? Психолог. равоншинос. қабул мекунед? О, раҳмати калом. азмони. медоним ки да занг зани. Занг. Сойбаджони Асал. Путешествие чмеша. Путешествие чмеша. Сайохат. Ай, Рахмат, Асал, давай. Оль бозанг мезанты, давай. Охо, ракета. Кайҳонавард это космонавт был. Ракета, ҳавопаймо, не. Кайҳонавард. Не. Пропускаем. Бепули. Не. Таксим кардан. Дига вопрос. Калимаи чиай? Айма? Ошхона, тарабхона. Намедонум. Ирӯз Козихоҷа
барномаи мо бурид. Ягон чӣ гуфтанӣ ҳастанд? Ай бурай барномаи мо қиин буд калимо. Баруси мумкина, я? На самом деле очень хорошая передача, потому что нынешняя молодежь, она очень далека от своих традиций и, в принципе, от своего языка в чужой стране. Вот. И находясь в Таджикистане, не все запускают вот такой-то выпуск. Вот. А вы, по сути, в чужой стране, на чужой территории, и запустили такой выпуск. Это на самом деле очень хорошо. Это просто вы молодцы. Спасибо Аллахом. Спасибо, это для нас большой челлендж на самом деле, потому что лично я тоже не особо знаю хорошо, так скажем, да, свой родной язык. Я тоже очень много лет уже живу в России, поэтому это для меня тоже такой вызов, так скажем, вести такую передачу, потому что я тоже большой патриот и активист. Вот. Хози Ходжа? Абсолютно согласен со всеми. Бахама рузиям аҷоибот ин барнома ба ман ба чӣ мақул аст ки калимаҳое ки мо меёбем, ин калимаҳо дар баъзе вақт ҳатто дар Тоҷикистон ҳам бошам, мисол ман дар кӯдакиам ба тоҷикӣ гап мезадам, дар тоҷикиш аёдам ромад ва беходе меган на русском, айни ҳамин хеле калимаҳо истифода мебарем ки худмон мисол шакли тоҷикиша истифода намебурдем. Хеле барнома мисол позволяет ки ба ёдат биёрӣ, имкон медиҳад, ина ба ёд омадаи сай кам-кам. Просто вақте ки 6 сол, ина ман 6 сол аст ки дар Россия, баъзеҳо 10 соланд, баъзеҳо 30 соланд, вақте ки дар байни мардум ба русӣ гап мезанӣ, дар мактаб, дар хона, дар ҷои кор, талабот нест ки ту бо тоҷикӣ ба ягон кас сухан кунӣ ғайр аз хона, ғайр аз бо хонагиҳо, мисол бо телефон. Барои ҳамин чунин барномаҳо имкон медиҳанд ки мо дониши забони модарии худро дар як дараҷа нигаҳ дорем, ё ин ки ҳатто сайқал диҳем. Барои ҳамин ман хурсандам ки дар ин барнома имрӯз иштирок кардам. Ташаккури зиёд барои даъвататон. боз як бор дигар ташаккур. Ин барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ ба шумо буда ман, Шукрона ва Қозӣ Хоҷа.